ассалому алайкум дӯстон, шумо дар барномаи навбатии Чӣ гап дар шабакаи Knockout TV қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои тозатарин ва муҳими имрӯзаро аз ҷаҳони варзиши ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. ҷанговари вазни нимёнаи UFC Гилберт Бёрнс дар шаҳрнома имзо карданро интизор нашуда, аллакай омодагии худашро ба муҳориба бар зидди Ҳамза Чимаев оғоз кард. ҷанговари бразилитабор шубҳае надорад ки муҳорибаи ӯ бо Ҳамза Чимаев рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор нагардад. баръакс ӯ охирон лаҳзаҳои ба шаҳрнома имзо мондану ба таври расмӣ эълон шудани ин муҳорибаро интизор аст. дар мусоҳиба бо YouTube канали Зе Шмо Гилберт Бёрнс оиди ин муҳориба чунин гуфт: танҳо шаҳрномаро аз тарафи UFC интизорам, аммо ман аллакай машқу тамринро оғоз кардам. ман аллакай ба муҳорибаи бар зидди Чимаев рӯзи 9 апрел дар Ҷексонвилл омода шуда истодам. ман муҳорибаи 5 раундаро талаб кардам. аз ҳамин хотир муҳорибаи мо бояд пеш аз муҳорибаи асосӣ баргузор шавад. хотиррасон мекунам ки довталаби пешинаи камарбанд Гилберт Бёрнс муҳорибаи охирони худашро тобистони соли гузашта бо Стивен Томпсон баргузор карда, бо қарори якбозаи доварон ғалабаро ба даст оварда буд. мехоҳам як нуқтаи муҳими ин муҳорибаро бароятон бигӯям. агар ин муҳориба дӯстон баргузор шавад, ҷанговари бразилитабор аввалин ҷанговари аз топ 10 барои ҳамзат шуда метавонад. айни ҳол Бёрнс дар рейтинг дар ҷои дуюм қарор дорад. хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. чӣ гунае ки ба мо шумо маълум буд, муҳорибаи Фаридун Одилов ва Александр Шлеменко рӯзи 22 март дар яке аз турнирҳои Eagle FC дар шаҳри Москва баргузор мешуд. аммо бинобар аз сабаби ҷароҳат доштани дасти Александр Шлеменко ин муҳориба ба рӯзи 1 апрел гузаронида шуд. рӯзи 1 апрел дар турнири Eagle FC 47 дар шаҳри Сочи, Федератсияи Русия, ин муҳориба баргузор мегардад. хотиррасон мекунам ки дар ин бора президенти Eagle FC Шамил Зауров дар мусоҳиба бо журналистон хабар дод: ба Фаридун Одилов омодагии хубро орзумандам, чунки ин муҳориба дар корномаи Фаридун нақши асосиро мебозад. ҳамчунин Ҳабиб Нурмагомедов постери асосии турнири Eagle FC 47ро гузошта чунин нависонд: соли 2022 бомба мешавад. Фаридун Одилов бошад чунин нависонд: лаҳзаи фаро расид ки шумо муддати дароз интизор будед. хотиррасон мекунам ки муҳориба рӯзи 1 апрел дар шаҳри Сочи, Федератсияи Русия, дар Вов Арена баргузор мегардад. дар ин муҳориба Фаридун Одилов камарбанди вазни миёнаи ташкилоти Eagle FC-ро муҳофизат мекунад. хуб дӯстон, агар ин муҳориба баргузор шавад, ба фикри шумо кӣ ғолиб мешавад? Фаридун Одилов ё ин ки Александр Шлеменко? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. агар шумо то ҳол ба шабакаи мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳамарӯза хабарҳо ва барномаи ҷолиб оиди ММАи ҷаҳонӣ ва тоҷикӣ шуморо интизор аст. танҳо баъди обуна шудан зангулачаро гирён кунед, то ки хабардор шавед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то барномаи навбатии Чӣ гап. хайр.